дуруд мегӯем ба шумо. боз барномаи ахбори радиои Тоҷикистонро бо фарогирии чанде аз хабарҳои рӯз пешниҳоди шумо мегардонем. имрӯз президенти Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ дар шаҳри Душанбе бинои нави маъмурӣ ва таълимии донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзодаро ифтитоҳ карданд. пешвои миллат пешниҳод намуданд, ки донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистон ба донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷӣ ба номи Сотим Улуғзода табдил дода шавад. дар робита ба ин ба Вазорати Маориф ва илм ва дигар вазорату идораҳо дастур дода шуд, ки дар муддати 3 моҳ санадҳои меъёрии ҳуқуқи заруриро доир ба ин масъала таҳия ва ба ҳукумати мамлакат пешниҳод намоянд. таъкид гардид, ки ҷиҳати ҳалли ин масъала Вазорати Маориф ва илм, донишкадаи давлатии забонҳо ва факултаҳои забономӯзии ҳамаи муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ бояд барномаҳои забономӯзӣ таҳия ва амалӣ намоянд. кӯмакҳои моддии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба зарардидагони даргириҳои марзӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ дастрас карда шуд. бино ба маълумоти интишорнамудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, роҳбарияти вилоят бо сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров суҳбат намуда таъкид кард, ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳар як оилаи зарардида барои барқарор кардани хонаҳои истиқоматӣ ба миқдори зарурӣ масолиҳи сохтмонӣ ҷудо гардид. барои зимистонгузаронии оилаҳои зарардида бошад орд, биринҷ, равған, пиёз, сабзи, картошка, макарон, шакар ҷудо ва дастрас шуда истодааст. вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо нашри як изҳорот аз шаҳрвандони мамлакат, ки дар қаламрави Федератсияи Русия қарор доранд, талаб намудааст, ки аз иштирок дар амалиёти ҷангӣ дар қаламрави давлатҳои хориҷӣ худдорӣ намоянд. қаблан ҳам Сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия айнан бо чунин муроҷиат муҳоҷиронро ҳушдор дода буд. бояд гуфт, муроҷиати Вазорати меҳнат ва Сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия дар ҳолест, ки президенти Федератсияи Русия рӯзи 21 сентябр фармонеро дар бораи эълони қисман сафарбаркунӣ дар Федератсияи Русия татбиқ намуд. дар ин зимн аз ҷониби мақомоти Русия тарғиби сафарбаркунии муҳоҷироне, ки шаҳрвандии Русияро доранд, барои пайвастан ба сафи артиши ин кишвар сурат гирифта истодааст. қарор аст, ки Мактаби санъати бачагонаи шаҳраки Ғончии ноҳияи Деваштич ба номи овозхони марҳум Дамирбек Олимов гузошта шавад. дар ин бора қарори вакилони шаҳраки Ғончии ноҳияи Деваштич ба тасвиб расидааст. ёдовар мешавем, ки сарояндаи шинохтаи тоҷик Дамирбек Олимов шаби 5 феврали соли равон бар асари садамаи нақлиётӣ ба ҳалокат расида буд. марҳум 33 сол дошта солҳои 2004-2008 коллеҷи донишкадаи санъати ба номи Содирхон ҳофизи шаҳри Хуҷандро хатм карда буд. теъдоди қурбониёни тирпаронӣ дар мактаби Ижевск дар Русия ба 17 нафар расид. дар ин бора хабаргузории ТАСС иттилоъ додааст. субҳи 26 сентябр шогирди собиқи ин мактаб марди соли таваллудаш 1988 ба мактаби рақами 88 шаҳри Ижевск ворид шудааст. ӯ ба мактабиён тир кушода сипас худкушӣ кардааст. ба гуфтаи вазири маориф Сергей Кравцов, ҷинояткор таҳти назорати равоншиносон қарор дошт ва аз бемории шизофрения ранҷ мебурд. давири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерриш низ тирпаронии маргбор дар мактаби Русияро маҳкум кард. теъдоди қурбониёни эътирозҳо дар Эрон ба 50 нафар расидааст. хабар медиҳад рӯзномаи Daily Mail. тазоҳуроте, ки 11 рӯз пеш дар Эрон дар маросими дафни Маҳсо Аминии 22 сола, ки кормандони полис бо ҷурми пӯшидани нодурусти ҳиҷоб боздошт намуда буданд, ба тамоми вилоятҳои Эрон паҳн шудааст. эътирозҳо дар бисёре аз минтақаҳои Эрон, аз ҷумла дар Теҳрон, пойтахти ин кишвар, ва ҳамчунин Карач, Широз, Табриз, Кермон, Ҷазираи Киш, Язд, Нишопур, Исфаҳон ва Машҳад сабт шуданд. ба гузориши расонаҳои маҳаллӣ, беш аз 1200 эътирозгар, аз ҷумла хабарнигорон, фаъолони сиёсӣ ва донишҷӯёни донишгоҳҳо боздошт шуданд. илова бар ин, дар пайи ошӯби рӯзҳои ахир 12 филиали бонкҳо тахриб ва 219 банкомат вайрон шудааст. бо пешниҳоди ҳамин чанд матлаб мерасем ба анҷоми барномаи ахбори радиои Тоҷикистон. хуш бошед.